Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар турнири UFC 308 муҳорибаи Ҳамзат Чимаев зидди Роберт Уитакер ба анҷом расид, ки дар ин муҳориба Ҳамзат ба Роберт Уитакер тамоман имконият надод ва дар якум раундро маҷбур кард ки таслим шавад. Ҳамин гуна Чимаев рекорди худро 14-0 кард. Ғалабаи ҳайратовар зидди чунин рақиб. Мо Ҳамзат даста ва мухлисони ӯро табрик мегӯем. Дар ин навор мо суханҳои Ҳамзат Чимаевро баъди муҳориба омода карда пешкаши шумо мекунем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Дӯстон, ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем, ки шумо аз ширкати Шифофармо ҳама намуд дороҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад, ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед, ки аз ширкати Шифофармо дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед, ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати Шифофармо ҳиҷома доранд, ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед, ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон салом расонед. Ма бо Ҳамзат Чимаев. Албатта бо ман. Ту чӣ фикр кардӣ? Ҳамеша бо ман. Ҳамзат, ту гуфтӣ, ки бо беҳтарин форма мебароӣ. Худи ҳозир ту Роберт Уитакерро дар якум раунд шикаст додӣ. Ин баромади беҳтарин буд. Бале бародар, ман барои камарбанд мерам. Ин шахс. Ташаккур Роб. туро дӯст медорам бародар. Ту барои ман доимо намуна будӣ. Ту легендаӣ. Эҳтиром ба ту, ки муҳориба зидди маро қабул кардӣ. Чунки ягон кас бо ман ҷангидан намехоҳад. Чемпионҳо аз ман гурехта истодаанд. Ҳамзат, ба кори ту назар мекунем. Мисли ҳарвақта, ту текдаун гузаронидӣ. Баъд ӯро дар назди сетка идора кардӣ ва баъд усул гузаронидӣ. Ту ӯро зуд таслим кардӣ. Оё ту ҳайрон шудӣ, ки ӯ зуд таслим шуд? Ӯ гуфт, ки ту бо ин усул манаҳи ӯро маҷрӯҳ кардӣ. Бале, ман ҳис кардам, ки қариб манаҳи ӯро мешиканам. Вақте ки усул гузаронидам, ман ҳис кардам, ки чӣ гапе шуд. Овози шикастро шунидам ва фаҳмидам, ки кор тамом шуд. Ту гуфтӣ, ки чемпион будан мехоҳӣ. Ту бебохтӣ. Ҳамзат, чӣ бояд кард, ки ҷангварон бо ту ҷанганд? Ту ба тоби вазни худ чӣ гуфтан мехоҳӣ? Дана, бо UFC чӣ шуд? Ба ман камарбанд деҳ. Хонумон ва ҷанобон, ҳоло ҳам бебохт Ҳамзат Чимаев. Абу-Даби, ташаккур бачаҳо. Абу-Даби, ташаккур ба шейхҳо, ки ба ман кӯмак карданд. Акнун ман дар ин ҷо зиндагӣ мекунам. Ин беҳтарин кишвар дар ҷаҳон аст. Ташаккур барои ҳамаи чиз. Дӯстон, ҳамаи муҳорибаҳои пурраи турнири UFC 308ро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. Дар навори баъдӣ вомехӯрем. Хонободу сарбаланд бошед.